Ассалому алейкум тамошобинони азизи ман. Ҳама кас асозен хубен иншаллоҳ. Умедворам ки овозум нағз рафтаистайтонам. Хоб, нигоҳ кунед. Идоам гузашт, Рамазон гузашт, ҳаматона ба идои гузашта табрик мекунам. Хоб, анака имрӯзангина навор дар бораи карго. Карго чиай? Доставкаш чӣ хеле? Нархи навош чанд пулай? Вообще основной танҳо дар бораи каргоҳо шумода маълумот метиҳам. Вообще ҳоли дар YouTube каналу ин хеле маълумотора дидагӣ набудам. Шахсан барои подписчикои худам ана ҳамин навора баровардам. Хоб, имрӯз фақат дар бораи каргои Тоҷикистон гап мезанем. Именно айхитои ба Тоҷикистон каргое ки бор доставка мекунанд ку дар бораи ҳамво маълумото метиҳам. Ҳатман дар аввали навор лайка, комментарияра фаромӯш накунед ва касе ки подписатсия кардагӣ нестед ҳатман подписатсия кунед. Ма барои шумо вақт ҷудо мекунам ҳамин хел маълумотро барои шумо бигем ки дар YouTube канал маълумотон метиҳем ки шумо пеш аз харид кардан ё ки пеш аз ягон кор кардан мисол именно хитои кати камакак маълумот дошта бошед ки дасти мошенникода нафурӯед. Илтимос духтаро. Хоб, нигоҳ кунед. Карго чие? Карго ин транспортни компанияе ки мисол бори мора айхитои ба Тоҷикистон мебарад. Яъне мошинҳое ки мисол борои мора мебаранд ва ё транспортни компания ном доранд, чунки ва ё ҳар як боре ки Тоҷикистон мебаранд через граница мегзаранд ва ё бояд документ дошта бошанд. Фаҳмидед? Ҳамин хел бигем ки транспортни ва ё мошино бигем компания сохта мешавад, яъне сертификат доранд. Именно ҳамин сару кор ба ҳамин бор бурдан овардан қати машғулай. Хоб, дар бораи нархи навош нигоҳ кунед. Нархи наво каргоҳо ҳар хеланд. Мисол ай $2.5 сар карда 1 килограмм бортон Тоҷикистон асосан 1 килограмм бор $2.5 мешавад ва нархи навошо нигоҳ кунед. Ай $2.5 ин саршавишай то $3, $3.5 бигем ки анами хел каргоҳо 1 килограмм всего лишь 1 килограмм бортона доставка мекунанд Тоҷикистон. Хоб, анака бо як намуди дигар нархнома, яъне ин боротона куб қати ҳисоб мекунанд. Яъне вақте ки бортон калонай лекин сабук бошанд, нигоҳ кунед мисол бигем ки органайзер или ягон хел щас скажу может полкои калон, шкаф купе или обычный органайзерое ки дар ин тараф суратша мебонам калонанку ана ҳамвора куб ҳисоб мекунанд. Яъне барша полностью ами квадрата сантиметр мекунанд кубда ҳисоб мекунанд. Яъне кубто нигоҳ кунед кубаш $280 ҳисоб карда мешавад. Всего лишь куб. Ана ва ё тарзи ҳисоб кардан сантиметр мекунанд, яъне и тараф мисол пар ҳама тарафа ҳисоб мекунанд сантиметр кати, баъд калкулятор кати зарб мезананд ҳисоб мекунанд. Ана мехел мисол иншалло ки бо ҳаракат мекунем дар оянда тарзи ҳисоб кардани кубшам барои шумо навор кунам. Но пока основной интересный ҷош мода дар бораи ҳамин доставка кардани бори мо склад айкуҷо чӣ хеле мисол хулас бисёр каста интересный айда чӣ хел доставка мекунанд сару кори именно складо. Дӯстони азиз, медонам ки бисёр гап мезанам, хела набудам, ҳаматона ёд кардагӣ мехоҳам ки қатитон камтар суҳбат кунам. Касе ки сабр дорен аявал оса тамошо карда бурен, касе ки бесабр ҳастен ҳаракат мекунам тайм код бимонам шуна и через тайм код вақте ки мегзаронем ку ҳамуҷа нависондагӣ мешавад, ҳатман ай ҳамуҷа тамошо мекунанд. Хоб, нигоҳ кунед. Анака вақте ки нархи навошо нафаҳмиден, нархи наво 1 килограмм $2.5 сар мешавад, куб $280 мешавад, но бо ҳастанд ки мисол $260, $270 кубшам ҳисоб мекарда ки карго ҳастай. Обязательно кадом карго қати ҳамкорӣ карданин бортона кадом карго қати гирифтанин, яъне адрес добавид мекунем ку бахшиш вайтонда Pinduoduo 1688 Alibaba или вообще Taobao добавид кардани бошен. ҳатман номи каргоотонам ба хотир бигирем, потому что бисёр одамо кадом каргоро адресша добавид кардаgan намедонанд. Так, пеш аз заказ кардан обязательно нархшо напурсен, сроки бортона доставка мекардагишо напурсен, кадом бор заказ кардан мумкин, кадом бор заказ кардан мумкин нест. Обязательно ёшам бигем ки пурсен ай каргоҳотон
фаҳмиден, гардан ғалсӣ накунен или саросимагии бад накунен. Беҳад бисёри 99% шогирдон беҳад бетоқатанд, бесабранд, фаҳмиден. ҳатман маълумот бигирен дар бораи ҳамин даставкаҳо. Так, анака дар бораи сроки даставка. Мисол, лично ма худам кадом карго қатъи бор мегирам, яъне беҳад бисёр дар комментария мехел савол шуд ки апаҷон худат кадом каргоро истифода мебарӣ? Ман худам каргои фармоиш қатъи ҳамкорӣ мекунам. Нигоҳ кунед, ҳамин каргои фармоишам бе камбудӣ нест. Камбудӣ дорам. Камбудишон якум навбат ин сроки даставка ва нархошона камтар қимат кардаги. Вақте ки ман адреса дабаид кардаги будам, уҷа нархи навош $2.5 буд. Ҳозир боша нархшон $3, $3 шудаги, фаҳмиден нархшон. Вот агар ки ами фармоиш карго наворади деста бошам, барои шахсан худтон видеообращение илтимос, вақте ки нархотона мебардорен, ақаллан сроки даставкатона ранги ҳами гуфтагитон барин сос кунен. Хорошо, 25-30 рӯз даставка нависондагиен, лекин вақте ки бори мо мераванд, шумо бори мора якним инамин охирон бор ма гирифтам 2 моҳ пас. 2 моҳ пас после того, как шумо хитой склади мара қабул карден, бигем ай склад баромадагишон ҳисоб кардам, 2 моҳ гузашт, ма баъд бор ма гирифтам. Нигоҳ кунед, именно фармоиш каргора даставкаша барои шумо мегумтонанд чӣ хел мебиёя боротон. Вообще Тоҷикистон аснанои ҳамашон як система доранд, қайти шумо барои ҳамкорӣ кардан. Вақте ки шумо бор заказ мекунен айпиндовдо, иҷози маълумотон метим, айпиндовдо шумо бор заказ мекунен, мисол 10 та чиз гирифтен ва ай дигар магазино харид кардаги бошем, будонен ки якташ мисол байни 12 соат, 14 соат, 15 соат ҳаракат мекунам, и тарафда суратошона бумонам, мисол сроки даставкара фаҳмиданша. Обязательно тамошо кунед. Мисол ҳастан ки 2 рӯзда мисол мебарам 24 соатда даставка мекунам, 14 соатда даставка мекунанд. Яхел магазино ҳастанд ки 5 рӯз пас даставка мекунанд. хоб ана ҳамеошам ба назар бигирен. Тоҷикистон, именно Тоҷикистон мерафтаги боротон як рӯза мисол ай 10 та боре ки шумо заказ карден, ҳаму як рӯза 4 та бортон омад, бигем 4 та бортон ҳаму рӯз омад расид то бегаира пагажда бортона якта коробкаи калонда, обязательно суратош қатъи мемонам, чтобы бифаҳмед. Коробкаи калонда шумо бигем 100 нафар ҳастен, ҳаматон як донаи, ду донаи, се донаи чиз гирифтаген, чизотон уқа калон нестай, бигем мисолда коробкаи сами калоншонда, бигем средни амин борое ки равон мекунанд, ҳамун коробкада ҷобаҷо мекунанд. Ай ҳаматона аралашгирдов меандозанд уҷа. Именно хитоида вақте ки боротона қабул мекунанд ку сортировка намекунанд, ном ба ном, номер ба номер сортировка намекунанд. Умуман ҳамин склад ки омад болома боло ҳамаша мегирам, мемонанд. Агар ягон карго видеошона ёфтам, обязательно мемонам, тамошо мекунем. ҳамаша аралаш дар рои коробка мепартоянд, сразу скотч печ мекунанд, дигим коробкаро бо мекушоянд, уҷа бо боротона мепартоянд, скотч печ мекунанд, мегиранд, мемонанд. Нигоҳ кунед, ай сабабе ки бисёр каргоҳо дар Хитой, именно Хитойда складошон майдаҳакан, как объяснить, унҷода бигем ки квадратчон майдаҳаки бада, мисол уҷахачон бошинан, агар як ҷоя ки дига ҳами чоркунҷа бигем где-то 12 квадратда бигем фақат ҳами борои мардумора мегиранд, қабул мекунанд, пур мешавада. Представить кунед дар як рӯз чӣ қадар клиентошон бор заказ мекунанд. И ҷо надоранд. Ай ҳамин сабаб тез ҳамаша аралашгирдов мекунанд, мепартоянд, бигем равон мекунанд, ҳамун ҷое ки упаковка кардаям пеши мошин бироварда мемонанд. Вот так. Дальше анака бигем ки бортон айхитои буромад, мехел бортон айхитои буромад, сроки гуфтагишон ин пример, но 100% афсус ки беҳад каргоҳое ки именно сроки гуфтагишон даставка мекардаги беҳад каманд. Так бигем байни 25 рӯз 30 рӯз бортон омад расид Тоҷикистон омад расид. Нигоҳ кунед, дар иҷа сразу бортон омад, шумора телефон кардан хеле нестай. Бортон омад, аммо хитоида ки вақте ки бортона аралаш гирдов дар як даруни коробка мепартоянд ку ҳамура мегиранд. Вай уҷа склада кор мекардаги одамошон ҳастанд. Вая мегиранд, бигем мекушоянд якта ба якта. Май дар ин тараф номер телефон и номтон дар ҷо мешава. Вақте ки адрес добавид мекунем ку ана ҳамунҷа бигем ки
ҳозир ба фикрам ки дорум дар охири навор нишонтон метиҳам ҷода номер телефонтон ай вачхел ва ё бигем ки бори шуморо мешиносам ай байни ҳамин қадар 100 нафари дигар одамо да например. Хоб номер телефон ном мебинанд ҷудо мекунанд бигем якта ҳамин заминда якта мекунану замин қати якта коробкара мерезам байнда буд дар инами 4та гирдаш бигем ҳар як одамо борошона ҷудо мекунанд именно ами 10тае ки шумо бор задагӣ буден ва ё 4таша қабул кардану Тоҷикистон овардан ку ҳамура айдарини ҳамаи ами боро меёванд ҷобаҷо мекунанд баъд шумода занг мезананд ин ва ёда смотрите як хел карго ҳастанд ки мисол даже як ҳафта сортировка мекунанд даже як ҳафта зиёд сортировка мекунанд фаҳмидем баъд пока по алфавиту занг мезананд мисол бирин боротона барен бо давом додан мегиранд вақте ки ваё ҳар рӯз сортировка мекунанд бо лошда бо бор мебиё бо вайша мерезанд сортировка мекунанд бо бор мебиё бо сортировка мекунанд представит кунед одамое ки мисол борошон омадагӣ уже ваё қафо мондан мегиранд потому что боршон тагда мондагӣ фаҳмидед вай бор болои бор мебиё вай бо лошда мерезану сортировка мекунанд исша ихел мекунанд усша ихел мекунанд ана ҳамвора сортировка мекунанд ба фикрам ки ман барои шумо хушрӯтар фаҳмондам но амин дар ютуб канали ма видеои мара дидагӣ бошед ма Россия именно Россияда борома қабул кардагим ва борои шогирдомам будагиам метавонед ки бинед ман чӣ хел айдарони борои худам борои шогирдома ҷудо кардагим чунки ваё дарони пакетик да упаковать мекунанд ку и мо намебинем мо чӣ заказ кардагим унҷа фақат адресмон мешава номер телефонмон мешава и номмон мешава ай ҳамин сабаб дар охири навор нишонтон метиҳам ай хидмат адресма чӣ хел добавид кардагӣ хоб ана ҳамин хел карда боротона сортировка мекунанд ана доставкаи Россия камакак фарқият мекунад худтон мисол ҳар як шахса худашда якта бигем ки коробка отдельно ҷудо мекунанд ҳамун бигем коробкада вақте ки курьер боровардан мегирад ва ё бу картинашонда партофта мемонанд баъд коробкада меандозанд ва я упаковка мекунанд иншалло ки навор мекунам дар бораи Россиям хушрӯтар маълумотон метиҳам ҳаракат мекунам каргода алоқа бубурам ва процесси коршона навор кунам бо нақсар мешид барои шумо маълумот медодам да хоб бо як чиза нагуфтамтона ман дар иҷа нависондагим да дар бораи ки шумода маълумот будам чунки бигем ки ман слишком сергапам фаҳмидем сергапам и фикрам бисёри бад барои шумо бисёр чи маълумот доданем иногда гапам ёмкала мемонад дигарша сар мекунам да вот анака нигоҳ кунед вақте ки боромона мегирем шумо штучный заказ мекунед ку мисол люстра заказ кардани бошед обязательно пешаки продавецда нависонед ҳамо пиндодо медроен или 1688 медроен ҳама ҷода ҳамин продавец кати алоқа мебиромадагӣ ҷо ҳастад но дар бораи ишам дар куҷо мисол алоқа биромадан дар кор иконкаша барои шумо дар ин тараф мемонам ҳатман аҳамияте надорад хоб алоқа мебироен мегӯянд ки мисол ман борома за границу мегирам или раҳмон дури бадай илтимос хушрӯ упаковка кунед мисол ки қатишон алоқа биромада натонистен тагда карго қати алоқа дошта бошен каргода бигем ки мисол бортона абрешотка кунад абрешотка чия и тараф да обязательно бо суратча мемонам абрешотка кунам вай бигем ки тахта кати хушрӯ боротона мепечонанд чтобы пачақ нашавад зада нашава ягон чизтон нашкана фаҳмидед ай ҳамин сабаб абрешотка мекунед но абрешоткарам конечно же нархаш қиматтар мешава вот не забывайте касе ки телевизор заказ мекунед компютер заказ мекунед посуда люстра вообще чизои мешикастагӣ обязательно продавецда нависонед чунки бисёр каргоҳо қати клиентошон алоқа надоранд фаҳмидед мисол клиент биромада наметавонад биге ки ма борма возврат кардагим курьер мебиёд 4рақама код ҳастайда ҳамун 4рақама кода курьерда бигену курьер мепурсада 4рақама кода и вай мекунеша бортона метиҳем возврат мебаранд бисёр бигем ки магазинон вақти доставка мекунем ку дар ҳамунҷо нависондагӣ мисол доставка обратная доставка бесплатна вақти возврат карданда фаҳмидем ва худшон равон мекунанд доставщика боршона мегиранд мераванд баъд дар бораи возврат кардани бороам духтаро беҳад бисёриётон подписчикои азиз беҳад бисёриётон хато возврат мекунед вақте ки возврат кардастен дар уҷа возврат менависонам самовызов яъне худтон
бора ҳамун магазинда дастсафка мекунем пултона ва ё шумо автоматически возврат мекунанд. Но вақте ки шумо возврат оформид мекунед ҳамунҷо менависонад худат то таги дара бурда возврат мекунӣ гуфта. Обязательно ҳамира бихонед. Ами комментариёма як-ду бор варақ задам, ҳами хел саволот бисёр нашод возврат кардам. Мегӯянд ки пулам нагузашта, барои чӣ пулам нагузашта, чӣ ба пул намегзарад. Яъне дар инҷа хатогӣ бисёр вақт дар хатон мешавад, чунки шумо возврат оформид кардан хато мекунед. خب انا خیلی دوستان عزیز حالی با درباره وزارت کردن با خشوتر معلومات میتیم حرکت میکنم که برای شما کم باشم یاردم باشه برای خیلی نوارو برآمدن обязательно лайк و комментариятон فراموش نکنین چون که در کامنتاری شما در کدام موضوع اینترسنه ما معلومات میگیرم و لایک یعنی میبینم که ما چند قصد چند ایران بیننده چند قصد معلومات دادم معلوماتی ما فایده‌ناک اومد ما تماشا میکنم ده якин навороем ки биромадагӣ буданд именно дар бораи регистратсия кардан дар бораи ҳисоб кардани бору лайкотон беҳад бисёрам миннатдорам ай ҳамаи шумо духтаракон вот ана михел хоб дӯстони азиз хеле суҳбат кардам худди 16 минут шидай намедонам ин видеоро ман монтаж кунам чанд минут мешавад но ҳаматона люблю девочки моя барои дастгириётон раҳмати калон. خب حرکت میکنم تستر ویدیو برورم اکا بگیم که گرافیک ساختگیم обучение представить کنین آخرین نوارد گفتم обучение график сохтана خریدگیم вот представьте себе мемория мира хадат бакни беген нет обучение бахар роша бафам роҳи осонтарша бафам и конечно же осона ко тестар мефами тестар бигем ки график та сохтана ёд мегири поэтому достони азиз حرکت کنین کسی که مثال کار کردنی هستین دخترو اما وقت با پیش شرط نیست که بلوگر شوین شما به بلوگری هم شما پولی خوشو کار میکنین потому что ما حاضر همین در ساحه بگیم سال 2025 برای ما فقط سال خوندن شد فهمیدین فقط سال خوندن انا میخوام так نگاه کنین دخترکوی خوشو کسی که بگیم کار کردستین салон дорен салон красоты қошчин ҳастен фарқ надора обязательно барои ма вай кунен комментария да нависонен или ма як тарафи экран да номерома мемонам номером да нависонен яъне салон дорам бинависонен ай ютуб ай элони ютубтон омадам бинависонен ма барои ютуб вайтон барои салонтон прайс лист месозам духтару ма хондастам барои ма практика кардан дар кори если реальный клиент боша мисол ҳаракат мекунем ки мисол бо корш хушутар шава коре ки ма барои шумо месозам обязательно дар ютуб каналам мемонам ана ҳами хел хоб бо дигар соҳаодам бигем ки прайс лист дар кораи касе ки инфографика месозем шумо да прайс лист дар кораи обязательно ма да нависонем ҳар яке шумо да яктае обязательно айма бесплатно прайс лист мешавам خب درباره інфографика иншалло ки видео мекунам ҳар якташа прайс лист месозам яъне дар ютуб канал медроин саҳифа мезанен дар ин тараф суратша мемонам прайс лист гуфтаги саҳифа ҳастайда ҳамҷа медроин и хатонда мавзӯи дар кори будагида медроин и мехонед ана ҳами хел азима шумо да ва я нишонтон метиҳам как называется адреси карго дар куҷои хоб духтаро вот айма адреси Россия аста борои Тоҷикистона бигем ки хонагиҳо мегиранд нагуфтам шона ки мехел суратоша равон кунем гуфта но агар ки ёфта тонистам ай дигар каргоҳо ай элоношон обязательно менависонам шавҳарам нависондастама алҳамдулиллаҳ так нигоҳ кунем и адреси Россия нигоҳ кунем вот дидестен дар иҷа ина з нависондагиай и ном дар иҷа нигоҳ кунед иҷа уже номер телефони складай ман номер телефонма ба фикрам ки мондагӣ нестам уже да вот иҷа уже номери складай барои алоқа биромадани ҳами склади транспортни компанияи каргоқати фаҳмиден вот иҷа ина иҷа по-моему видно SY 27 нависондагӣ и коди клиентия касе ки дар Россия ҳастен коди клиенти дорен вот ба фикрам як-ду рӯз пеш дар каргои сомонӣ хато накунам агар ва ёам коди клиентӣ сохтагиам анака нигоҳ кунед ба фикрам ки бисёр каргоҳҳо ҳозир коди клиентӣ месозанд
чтобы ҳар як клиента коди худаш боша. Вақте ки мебинанд ҳамин клиент бор зад ва ёда сразу информация меброяд. Фаҳмидем? Ну, короче, вот так. Видео ходи 20 минут шнагия, дӯстони азиз, не знаю, может ускорить мекунам видеома, чунки беҳад ба фурҷа гап задагим. Вот так. Майли духтаро, Аллоҳ нигаҳбонтон, подписчикои азиз. Обязательно подписаться на канал, подписаться к нам. Ва на ояндаро интизор шавед.